33 соли пурфайзу баракат, 33 соли пур аз дастовард, 33 соли пур аз музаффариятҳо, 33 соли рушди устувори мамлакат, 33 соли истиқлолият. салому дуруди самимии мо нисоратон бод тамошобинони ҳамешагии барномаҳои телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. барномаи ҷашнӣ аст ки бахшида ба 33 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳоди шумо мегардад.